Салом алайкум, бачакои клуб, лайкҳоро бизанед. Бародар, ай ҷои клуб яка? Ай Первый Май. Ай Первый Май. Бародар ай клуб омад, як телефони кӯҳна дошт, болош сум дод, айфони гизалаш дод. Ман айфон аҷака ина дем, бародар, айфон пачка, айфон 16 Pro Max пачка ба нархи арзон, 1500 сомон. Ядем сурат севгазагиша, 1500 сомон додумш. Як телефони кӯҳна дошт, болош сум дод, айфон 15 Pro Max, 16 Pro Max оригинал Тайланд дорем. Ина бародар Тайланд шахад, оригиналшам бародаро дорум. Як нимадорӣ кадомтон, бародаро, бихаред. 25 шаҳр нави вилояти Хатлон айшоти мо, бародаро, доставка бепулай. Шумо телефони кӯҳнатонам биёрем, битен чанд сим арза, болош сумтен, телефони пачка ранг не, бародар, мегирем. Бародар ина сеюм телефон ами айфон мехаранд, айфон 16 Pro Max, 15 Pro Max Тайланд мехара. Як бор дига ёвон доставка кардам. И бародар як бор дига ёвон гу, ёвон доставкаш кард. Ина бародаро, кадомтон мехарен, доставка 25 шаҳр нави вилояти Хатлон бепулай. Бародаро, лайкҳоро бизанем, видеои нав нав мекунем. Шумо намия дорем, каналда подписаться кунед, видеои нав нав мекунем. Бародаро, шумо намия кадом ай нархи телефонро бохабар шудани, баъда лайк монед, нархҳои телефонро, бародаро, мегӯтон. Дар паноҳи Худо бошед. Одамо чӣ гуфтани, ака? Бин, марават бигирен. Нарх 900%. Честно, хи магазин акайсмону? 100% ама. Акайсму шери нара. Шери нара. Ина бародаро, марама, лайкҳоро бизанед, подписаться кунед, видеои нав нав мекунем. Шумо дар паноҳи Худо бошед. Бачаҳои клуб ба пеш, дар паноҳи Худо бошед. Ин бародар ай клуб омад, дар паноҳи Худо бошед.